4 моҳ мешавад, ки бо бемории гурда гирифторам. Ҳарду гурдаҳоям кор намекунанд. Дар як ҳафта се бор диализ мекунам. Ҳар як диализ мекунам, 9400 рубли Русия. Барои ман тезгуфта даркор. Илтимос, барои ман як кӯмаки худро мерасонед. Боз аз барои Аллоҳ барои ман ёрдам кунед, илтимос. Ассалому алайкум, бародарон ва хоҳарони гиромӣ. Аллоҳ баракат диҳад касоне, ки ёрдам кардистем. Аз сабаби маблағ надоштан ман аз больница ина берун кардам. Ман бояд ки дар як ҳафта се бор диализ кунам. Ино диализ накардам, варам андохтам. Чӣ пулу моле доштему, ҳамаша расход кардем. Дигар надорем вазъият, ки больница рафта диализ кунам. Илтимос аз ҳамаи шумо, хос аз барои Аллоҳ барои ман як кӯмаку ёрдам, мадад мерасондед. Ҳамин лечение ма давом мекард ва бояд дар ҳафта се бор диализ кунам. Хос аз барои Аллоҳ барои ман як кӯмаку ёрдам кунед, илтимос.